ассалому алейкум меҳмонони канали мо ва дӯстони канали мо. хуш омадед бори дигар ба канали мо. хеле шод ҳастам ки ин лаҳзаҳо шумо бо мо ҳастед ва ба умеди анамин тансиҳативу хонаводии шумо имрӯза видеоро сар мекунем. тамошобинони азиз, анамин материалое ки ҳозир ман шумода нишон метиҳам, ино 800 рубли 3 метраш мешава, тақрибан 800 рубл. ино даставка надоранд. тамошобинони азиз, марҳамат, ҳамаи ё дар корвон фурӯхта мешава, дар таги навесо дуюм ряд тарафи корвон сити. касое ки хоҳиши харидорӣ кардан доранд, биёянд худшон мустақилона аз корвон харидорӣ кунанд. ино софт ном доранд ҳамин материалҳо. агар касе ёд дошта боша, мо бисёр киртора вақте ки аз садовод мефурӯшем аз Русия ва дар оҷа ҳамин киртоҳо материалҳошон софт буд, софтай мегуфтанд ва ман худмам ки дидагӣ набудам ва киртоҳоро мисол аз пеш намедонистам ки материали софт чӣ хел материалай. ина марҳамат, имрӯз ман корвон омадам. дар ҳамин корвонам ҳам хеле материалҳоро мефурӯхтиянд, метракӣ ва ҳозир аз наздик гӯем дидам ин материала. бисёр материали нағз, хуб, рангаш намерава. бинед чӣ хел ғафси хушрӯвай. хулоса касе ки мехоҳа омада аз корвон бори дигар гап мезанам ки тарафи корвон сити таги навесо дуюм ряд ҳамин чизо дар ҳаминҷо фурӯхта мешава. 800 рубл. шояд ки бо омада дар бозор нарх наво карда арзонам шумо карда гиред. бисёр материалҳои нағз буда. ино ду намуд доштиянд. як намудаш пахтагӣ, вале нархошон якай. тамошобинони азиз, як намудаш пахтагиай ва намуди дигараш боша намихел ваяй гирбишинай. гирбишин боренан ино ғалстарак. бисёрам рангои хушрӯ дора. бинед ҳозир якта ба якта ма рангоша шумода нишон метиҳам ва умедвор ҳастам ки писандтон мегарда. бинед чӣ хел ранги хушрӯ дора. кабути осмонӣ, сабз. ана ин намудаш ҳастай. як чи дига ки бисёр материалҳо тавассути анамин чӣ хел ба ма гуфтанд, аз видео хушрӯ метова ва вақте аз наздик мебинӣ вай дигар хелай. дӯстони азиз, дар ин ма гунаҳгор нестам, барое ки ҳар як видеое ки ман мекунам мисол аз анамино мекунам, ҳамин кадом видеое ки ҳаст авая нишон метиҳам. ана ин намуд ламираж будай. ин 3 метраш 1000 рубл мешава. ғавсай ламираж. ин намуда ламираж меган. чӣ хеле ками ино гуфтан. 3 метраш 1000 рубл. ин ғавсакай хушрӯвай. касое ки хоҳишманданд омада марҳамат худтон аз бозор дар тоҷикистон бошед, омада харидорӣ кунед. ина ирам бинед чӣ хел хушрӯвай. медонед материалаш бисёр сабукай, бамбук баринай, вале анамин аз тагаш ранги меган халадок. намхе бамбуки халадокай, яъне салқин мегира. чӣ хеле ба мо гуфтан аз ино ҳар рангаш ҳаст. ҳозир ман якта ба якта бо шумода дигар рангошам нишон метиҳам. ия ман амур нархаш 3 метраш 800 рубл меғалта. бисёр вақт ман ба сомонӣ гап мезанам ва хоҳиш кардан ки ба рубл гап занед ки мо фаҳмем. ана ин сиёшам бинед чӣ хел аҷоиб. ино паплин нестанд. тамошобинони азиз, набинед иҷода бисёр бо бамбуко ҳастай. и ғавсакан метири бамбук, либоси бамбук ба фикрам инам 800 рубл меғалта. бо аниқша намедонам. тамошобинони азиз, ина бо аниқ кардан дар кор. рости гап ҳамин материалҳо ғавсан гуфта аҳамият надодам, барое ки ҳозир мо дар тоҷикистон даки гармай бисёртар материалҳои анамин тунука ба навор гирифтам. ина ҳамин хел як аз назар чӣ хел мегӯянд, аз назар гузарондам. на однотонёра бинед. бисёр рангои хушрӯ дора. ламиражои гулдорам буд. баъд ана ино однотониянд. ино дигартарам фақат. иҷода бо паплино аст. рости гап тамошобинони азиз, вақтҳои охир бисёр паплин хеле ва хеле зиёд астай. гарчанде ки бори дигар
ма такрор мекунам дар видео ки баъзе аз подписчикони мо фаҳманд. баъзе аз паплиное ки 120 сомон меистанд, пеш доинго буд 120 сомон. ҳозир гарчанде ки доингам набоша, паплини слингаям хеле меган номша, ҳам хелеам боша. вай агар гӯлаш навинка боша, гӯлаш хушрӯ боша, мисол чӣ хеле меган замонавӣ боша, вай ба анамин нарх мерава. нигиндорош нигинош 3D хушрӯ бошаву худаш мисол 120 сомон меиста агар гӯлаш навинка боша. ана тамошобинони азиз, иҷада бо чанд намуда нами вай аделворӣ барои халат ҳаст материало. ҳамино ду намуд доштай. як намудаш 1000 рубл меғалта. марҳамат тамошо кунед. 1500 рубл як намуде ки ду тарафаяй ғафси хушрӯвай 3 метрш 1500 рубл меғалта. як намуди дигаш боша 800 рубл меғалта. вай 800 рублаш вай тунукай дурунуш начос надора, хучам тунукакай. ина марҳамат тамошо кунед. касоне ки халат духтаниян омада бинан. ростиян амин материалое ки ман ҳозир нишон додестам ами бамбуко бисёр ҳам вайш сифаташ хубай. тамошобинони азиз, анаи тунукошай и 800 рубляшай 3 метраш. чӣ хеле гуфтам ва бори дигар такрор мекунам, дигар доставка нест. марҳамат тамошо кунед, бинед. ва касое ки дар тоҷикистон ҳастанд омада хучон интихоб карда харидорӣ кунанд. ана марҳамат ана ин намуда бинед, дурунуш начос дора 1500 рублай. бинед ина марҳамат. ие ки ман ҳозир гуфтам 800 рублай 3 метраш халадок тагаш гуфтам. ана ин намуд дигар рангош будай. бисёр рангои хушрӯ боварӣ дорам ки барои платья беҳад хушрӯ меоя ино. баъд ҳозир бозорда духти бишкек кати аминора киртабрюк духтагиан бисёр фасони хушрӯ кати. ина касое ки мехоҳанд омада мустақилона аз бозор бо аз наздик бинанд ва сипас харидорӣ кунанд. ина марҳамат тамошобинони азиз, иҷада бо анаминам софтай материалаш 3 метраш 800 рубл. касое ки мехоҳанд аз анами материалои софт харидорӣ кунанд тақрибан донед. ва чӣ хеле гуфтам, вақте шумо бозор меоед бо мисол савдогар кати нарх наво кунед, шояд ки бо арзонтар харидорӣ кунед аминора. ана ин намуд бо халатворӣ. гулои ами халатвориё бисёр будай. инора бисёриё ҳамчун адиёл адели тунукак истифода мебаранд ва бисёриёи дига боша мисол халат медузанд ё ин ки ҳамхе куртаи зимистона. анаид начос дорад. диде тамошобинони азиз, рангшам беҳад ранги хушрӯ, сифатшам нағз. инчунин дар иҷа анаи гулдоро ҳастай. аз инам ҳам халат медузанд, ҳам куртаҳои зимистона. порсол бисёр буд. имсол ҳоз як нав мавсимаш мода омадестай. ям ғавсай 1500 рубл ё 2000 рублай 3 метраш. мебинед чӣ рангошон намерава, пат намеброранд, ино тамоман дигар намешаванд. ина инаш боша тунукай. хеле нав ҳисоб нишон додам дару боло. иҷада бо аз анами намудо ҳаст. иноям анами агар шумо омада харидорӣ кунед 800 рубл 3 метраш, яъне як либосвориш 800 рубли русӣ. сабукакан ино. шояд дар Русия ҳози аллакай намудора намепӯшанд, мисол материалои тунук, вале дар мо ҳоло гармай, ҳози мавсими вай омадагӣ нест. мисол материалои камакак ғафстарак. худо хоҳад дар оянда ки амин бисёриё айни замон мара мепурсанд ки жимпир нишон диҳед ё ягон чизои ғафстарак. тамошобинони азиз, амин ки амин вайш омад, чӣ хеле меган сезонаш омад, дар бозорам бисёр мешавад барои фурӯш.
ва баъдан метавонед ки шумо омада ман видео мекунам баъд омада харидорӣ кунед касое ки дар тоҷикистонанд. ана ин намудоям бисёр хушрӯ и ҳамин як киртавориш тамошобинони азиз 1000 рублай. шифони тӯнакаки хушрӯ, шифони тоза, бисёр рангҳои хушрӯ доранд. намедонам неке ира агар нахарида бошанд, барое ки бисёрам рӯзе ки ман ба навор мегирифтам харидоронаш хеле зиёд буданд, бисёр харидорӣ мекарданд ва шояд ки вақте шумо рафтед ина аллакай намеёбед барои харид. ина ранги зар дора, баъзеҳошонам хе аднатониам поёнаш, а баъзеҳои дигаш боша тигр омадагиай поёнаш аз ду тарафаш аниқтараш. рангошам рангои нағз, гулошам гулои аҷиб, вале инора чӣ холкатӣ мепӯшанд? иноям дӯстони азиз софтан, материали софта, ёям ами хел 800 рубл 3 метраш. хулоса ами хели абзор будан ами рӯза. иҷада бо ма аднатониё ҳастай, мисол бруквориё ҳастай, касое ки мехоҳанд. ана аднатониёи тунук ҳастай. ин аднатониёра рости вайша нархша напурсидам. тақрибан медонам ки ами аднатони ҳози ами метрш 15 сма шидагиай, 25 сма 30 сма шидагиай дар бозор 1 метрш. тақрибан ша гуфтестам тамошобинони азиз. ана иҷарам бинед, ини намудам бисёр гулои хушрӯ. хулоса дӯстони азиз, имрӯза видео ба поён мераса. умедвор ҳастам ки писандтон гашт ва то видеоҳои оянда сарбаланд